бахахитка хотири ҳама шумо братишкои ғарибам бародарои ғарибам мишкага мерем ҳамаи ҷураҳои ма сафар дар ғарибӣ як хелиш хонда мераду дигариш тун кор кунӣ ҳаёта михелаи зиғ наша бародар 11 сол дая мактаб бидем ранги ака ва додар ҳурмат комилу акбар дига бародарода акай равшану ваҳобу мирзо бача ҳамсояда рафтаам кор кунӣ манам қатор ҳаминоҳам туй хону бахтиёр ҷураи наздик ба ҷонум қатъи бародарон бошам неки мадашанс нашуд хотири духтаре нарафтуму арусам набуд иш дар дили мамурд вақте фаҳмидам короша дар ҷура